Receive you personally. He was expecting to receive you personally here. Ташкилоти ҷамъиятии «Садоқат» дар якҷоягӣ бо намояндагони ташкилоти Тездезом Олмон ва инчунин мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич чаҳор утоқи кӯдаконаи навтаъмиршударо дар шӯъбаи ҷарроҳии беморхонаи марказии ноҳияи Деваштич мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Утоқҳо дар асоси лоиҳаи дастрасии мардуми деҳот ба хизматрасонии баландсифати тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии «Садоқат» бо дастгирии молиявии ташкилоти байналмилалӣ аз Олмон ба маблағи 25 ҳазор евро татбиқ мегардад ва саҳми кормандони беморхонаи мазкур ба маблағи тақрибан 10 ҳазор сомонӣ таъмир карда шудааст. Лоиҳа аз 1 октябри соли 2021 оғоз шуда, то 30 сентябри соли 2022 идома мекунад. Сафоратхонаи Олмон аз тарафи ҷамъияти саҳомии «Садоқат» ҳуҷрахонаи ҷарроҳихонаи шӯъбаи ҷарроҳиро аз таъмири куллӣ баровард. Ба ғайр аз он, ҳозир чорта ҳуҷра ба дараҷаи олӣ бо ҳама шароитҳояш таъмир баровард. Ҳозир мо дар арафаи қабули сифати таъмир аз тарафи меҳмонони олиқадр қарор дорем. Ташкилоти ҷамъиятии «Садоқат» ташкилоти ғайритиҷоратиест, ки соли 2022 таъсис ёфтааст. Ҳадафи асосии ташкилот беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардуми деҳот тавассути фаъолият ва ҳамкории пурсамар мебошад. Ташкилот дар давоми 20 соли фаъолияти худ бо дастгирии ташкилотҳои гуногуни донорӣ тақрибан 25 лоиҳаро дар соҳаҳои гуногун, аз ҷумла васеъ намудани имкониятҳои занону ҷавонон, саломатии репродуктивӣ, тарзи ҳаёти солим дар байни ҷавонон, баланд бардоштани малакаҳои забони англисӣ, инчунин инфрасохтори муассисаҳои тандурустиву маориф татбиқ намудааст. Ин ташкилоти ҷамъиятии «Садоқати» мо, ки зиёда аз 20 сол ин фаъолият бурда истодааст, тасмим гирифтем, ки роҳи ёрӣ расондан ва камтар бошадан барои ақаллан таъмир кунондани баъзе биноҳо бо онҳо мо тасмим гирифтем ва фикри мои онҳо қабул карданд ва аллакай зиёда аз 2 сол аст, ки ба мо ёрдам карда истоданд ва ҳамин дар шӯъбаи ҷарроҳии ноҳияи Деваштич фаъолият бурда истодаанд ва мо кӯшиш карда истодем, ки бо он ҳам бошад, каме бошад ҳам, ҳиссаи ташкилоти ҷамъиятии худамонро барои беҳбуди зиндагии мардум, алалхусус соҳаи тандурустӣ, ҳиссаи худамонро гузорем. Лоиҳаи дастрасии аҳолии деҳот ба хизматрасониҳои баландсифати тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ду ҷузъ: рушди инфрасохтор ва омӯзишӣ иборат аст. Қисмати рушди инфрасохтор таъмири чор утоқи нав ба истифода додашударо дар бар гирифта бошад, қисмати омӯзишӣ бошад, аз 12 семинари дурӯза оид ба бемориҳои кӯдакони афзалиятнок дар байни 45 корманди соҳаи тиб аз ноҳияи Деваштич ва Истаравшан ва чаҳор маъракаи иттилоотонӣ оид ба ғизои солими кӯдак дар байни 200 нафар занҳои синни репродуктивӣ аз ноҳияи Деваштич иборат аст. Муҳтарам Ҷорҷ, муҳтарам мистер Ҷорҷ, ки мо дуюм маротиба бо худ истодем ва агар мана чихел ки дида бошанд, ҳамин ташрифи ҳамино омда, ёрдами ино бо рӯҳияи кории кормандонро боз баландтар кардистодааст. Ва ҳаминро гӯям, ки бо дастгирии ҳам ташкилотҳои ғайридавлатӣ ва ҳам Вазорати тандурустӣ сатҳу сифати хизматрасонӣ ба модарону кӯдакон якчанд маротиба баланд рафтааст ва дар деҳҳои дуртаринам занҳои ҳомиладор аллакай аломатҳои хатара ҳам ҳангоми ҳомиладорӣ ва ҳам ҳангоми бемории кӯдакон аллакай медонанд. Сатҳи сифати хизматрасонӣ ҳамин деҳҳои дурдаст ва беҳтар шуда истодааст, ҳам масъалаи таҷҳизотҳои замонавӣ ва ҳам ёрии таъҷилие, ки дастрас шуда истодааст, сифати ҳамин хизматрасонӣ беҳтар истодааст. Ва барои ин ба ҳамае, ки мо ҳаминҷа иштирок дорем, ҳама мақсад як аст: барои ояндаи миллат, барои насли наврас равона карда шудааст. Барои як бор дигар ташаккури аҳли ҳамҷа шиштагӣ, ҳам ҳомиладорон, ҳам кормандонро мерасонам. Ҳадафи асосии чорабиниҳо ва семинарҳои омӯзишӣ дар минтақаҳо ин пеш аз ҳама баланд бардоштани маърифати тиббии сокинон, саривақт муроҷиат намудани онҳо ба духтурон ва инчунин дастрасии сокинони деҳот ба хизматрасониҳои баландсифати тиббӣ ба ҳисоб меравад. Гузориши Мафтуншукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии «Хабар».